Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша шуморо. Ман аз дур омадум, ютуби тоҷикӣ дур омадум, ман дидум. Лекин қадама як хета гап надорум. Як гапҳо, як кора пеши худтон, як статьёе ки дар ягон ҷо нест пеши худтон торӣ мекунед. Асос ин кор бояд мешид. Бояд ягон вақт мешид, бояд ягон вақт мана меқапидан мебурдан. Мана барои дигар видеом наметонистам бурда, барое ки ман чандин бор видеообращение Путинда кардам, чандин бор ай пишти Раҳматӣ Вайдо, ай пишти Каромат Шарипов, ай пишти адихтар дигар дар Питер корча задан, як бародар дигар, ай пишти ҳамин мардум бисёр гап мезадам. Баъд бисёр мардума дастгирӣ мекардам. Фақат дар ки ман дуо кунем, шумо дуо кардем, дуои шумо мустаҷоб гаштага. Иншоалло ман дар хонамам. Ҳамиқа гуфтанем ки ба о блогерое ки барои бародари тоҷик кӯмак лозима гуфта сум ҷамъ кардем, метавонед сумотон дар кисатон монед. Ман дар суми шумо ниёз надорам, лекин агар касе ки бои ордаи ман дар кор боша, иншоалло ай рӯзи 10 июн бо телефонома гиром меояд, камтар саро вайрон шуда, камтар дам гирам, камтар суду судбозӣ дорем. Иншоалло ба амри худованд бо ман дар хидмати шумоем. Фақат дар ки ман дуо кунем, пул дар кор нест. Ягон кас дар куҷое ки пул ҷамъ кардасе, пула метавонад дар кисааш зана, дар расходи хонааш расход кунам. Ман дар пули ягон кас дар кор нест. Ман муҳтоҷи ягон танга ягон кас несту. Ягон вақт ягон кас пулам гирифтагӣ нестум ки ёрдам ки иншоалло статья 207 қисми 1 ай 300,000 то 800,000 штраф. Хай мо фақат худованд дорем, такя ба худо мекунем, туқро мекунем, метем. Фақат шумо дуогӯ бошед. Ав одамое ки дар ки ман гапои ганда гуфтем, хуб кардан, капидан, ихи кардан, ухи кардан, ин гапои беҳуда гуфтем, барое ки ин хеле момент дар сари любой одам мебиёяд. Ягон кас страховка кардаги нест. Ман давай видеом ягон гапи ганда гуфтаги нест. Ман гуфтам ки моҷиро худтон ваксинатсия накунед. Барои намика ин статья 207 ин ай моҳи апрел, 1 апрел ҳамин статья ворид шудаги. Мо намедонистем просто тамом. Мо ягон кас нагуфтем ки рав ягон кори безеб кун. Барои намика фақат дуогӯ бошед, пул мул ягон кас дар кор нест. Бо мегум ҷой бошед, обод сарбаланд бошед. Баъд як ду блогерое ки дар ҳаққи ман гапои нағз гуфтен, шуморо худованд нигаҳбон боша. Иншоалло камтар корои ядимаша бо ман аден барои ҳар як блогере ки мана раҳматнома гуфтен, гапи нағз гуфтен, барои ҳар якта шумо бо видео мекунам, раҳмати худам мерасонам. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад, ободу сарбаланд бошед. Ман дар хонам дар Нижний Новгород. Як кофе тайёр аст, кофеам мезанем бо атрофи кор бор. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад.